бастакори шинохта Эдвард Григ мегӯяд: барои ман муҳим он аст ки мусиқии эҷодкардаи маро шунаванда аллакай аз оғози суруд бишносад. воқеан ҳам фикри хуб. вақте ки суруд ва ё оҳанги суруд дилнишин аст, албатта ки инсон онро як умр фаромӯш намекунад ва дар ҳар ҷое ки шунавад, аллакай медонад ки кадом суруд оғоз шуд. ин барномаи як тарона аст бо ҷолибтарин маълумот барои шумо бинандагони азиз. салом. гулдухтарони тоҷик, рӯҳи равони тоҷик, ороми ҷони тоҷик дар хонадони тоҷик. бинандагони азиз, ин тарона ҳамон таронаест ки ҳама хурду бузург медонанду мехонанд. дар ҳақиқат чунин таронаҳо абадзинда буда ҳукми ҷовидона доранд. воқеан ҳам дар зебогӣ гулдухтарони тоҷик ҳамто надоранд ва албатта ҳар як хонаи тоҷикро бедухтар тасаввур кардан ғайриимкон аст. хуб, мегузарем ба таърихи тавлиди ана ҳамин тарона. гулдухтарони тоҷик, рӯи равони тоҷик, ороми ҷони тоҷик, дар хонадони тоҷик. гулдухтарони тоҷик, рӯи равони тоҷик, ороми ҷони тоҷик, дар хонадони тоҷик. ҳамин суруди гулдухтарони тоҷик ин солҳои 80 баромада буд аз театри хорӯх раҳматусейн муродусейнов. ана ин оҳанги ҳамон одам омадан театри хорӯх қатъи вақто ба забони мусиқӣ гӯем гастрол омаданд. баъд ана ҳамин суруда майсара хонду, майсара ҳамин суруда хонду. баъд раҳматусейн гуфт ки бисёр суруди хушрӯю. баъд гуфт ки духтаро улфатмои нуқра гуфт шумо секаса хондагӣ гуфт сурудои секаса доред, розиме шумо ҳамин суруда секаса карда хонед, секаса се авоза. мо гуфтем албатта, чаро розӣ нестем, кошки. баъд ана ҳамон мо ба нишон доду, машқ кардему, чанд рӯз машқ кардему, худаш ана ҳамин овозоя тақсим карду, се овоза кард, якум, дуюм, сеюм. баъд машқ кардему, сабт кардем ира. ин суруд бисёр овозадор шуд. ҳақиқатан суруди хеле хуб, профессионалӣ, оҳангаш, шеъраш ҳам ҳамин хел. баъди ҳамон суруди гулдухтарони тоҷикистон ба овозадор шуд. ин таронаро устодони пешин аз оне ки ман медонам, устод пай нуқра раҳматова, пай майсара дилдорова ва пай улфатмо мамаданбарова ба мардум пешниҳод карда буд. аз ҳунармандони эстрада бошад, тамара катаева шунидам. баъдан устода пай нуқра раҳматова ҳамин таронаро худашон танҳо хонданд. ман намедонам сабабаш чӣ буд. нуқра ҳамон сол консерт дошт. консерти нуқра раҳматова алоҳида буд. баъд ӯ манба гуфт ки майсара несту, ман шумо қат маслиҳат мекунам, ҳамин гулдухтарони тоҷика ман худам сабт мекунаму, лекин бе шумо. ман гуфтам чаро бемо, охи ман ҳамин солни суруд дорам, ин манба солни консерт дорам, ин манба бисёр маъқулу худам хонаму, хай авози шумо мерад, хай чӣ бигӯем? ва ҳеччӣ нагуфтам барои хотири нуқра. майлаш гуфтам, ана хонед, шумо хонеду овози мо меравад. бо гузашти солҳо ҳамин суруд боз чанд сарояндаи дигареро пайдо кард. оҳанги ҳамин тарона аллакай дар оғоз
шунавандаро ба худ ҷалб мекунад. матни шеъраш бошад ҳама иффату зебогии гулдухтари тоҷикро пеши назар ҷилвагар мекунад. матни шеъраш бошад ба қалами ҳайдаршоҳ маҳмадалишоҳ тааллуқ дошта оҳангаш аз мурод ҳусейнов аст. шоир хеле зуд буд. ман чандта сурудои ҳамон шоира хондагӣ, нуқра хондагӣ, ана ки майсара хондагӣ. мо ба бачаҳои мо радио ба бача як-ду кас хондагӣ шеърои ҳайдаршоҳ, лекин ёдам ба аниқ нест ки бо ки хондагӣ. медонам ки сурудош бисёр радио ба сабт шудагӣ. устод ҳайдаршоҳ як шоире буданд ки таронаҳошон бениҳоят ба суруд мувофиқ буд ва бисёр сурудаҳошон шеърҳошон аллакай тарона шуданд ва ин тарона яке аз таронаҳошон буд. ва устод муродҳусейнов ҳам масалан бисёр оҳангсози машҳур буданд, оҳангсози ки бисёр таронаҳошон дар масалан мардум аллакай медонистанд, мешинохтанд ва ин нафарон тавонистанд ва ҳамроҳи овозхонон масалан тавонистанд як чизе пешниҳод карда бошанд ки асрҳои аср дар дили тамоми мардуми мо зинда мемонад ва ман фикр мекунам насл ба насл ин тарона такрор мешавад. ин таронаро боз ҳунармандони дигарам мехонанд. ман фақат як хоҳиш мекунам ки ҳар касе ки хондан мехоҳад ҳам ба ғалат роҳ надиҳад, чунки шумо медонед ки масалан ҳар як оҳангсоз ё ҳар як шоир чӣ қадар заҳмат мекашад ки як мусиқӣ ё як шеъреро пешниҳод кунад. масалан ин ба ҳамун шоирам сахт мерасад ва мо ҳақ надорем ки масалан ба ғалат роҳ дода бошем. муродҳусейнов дар шаҳри хоруғ вай ба театри хоруғ ба кор мекард. ҳайдаршоҳ ҳамин ҷо ба кор мекарду ҳаман хонаи нависандаҳо ба кор мекард. лекин ҳамин ҷо истиқомат дар душанбе буд. ана ҳамин суруда ҳамон муродҳусейнов худаш оҳангсоз ҳамин суруда интихоб кардасту баъд ира майсарат хоруғ ба хондаст алоида сол нахондагӣ. баъд ки ин ҷо омадан баъд ҳамон муродҳусейнов ҳама таклиф кард ки ҳамин суруда се каса кунем, се овоза хонед мешад. ману нуқра ба қатӣ ману нуқра маслиҳат кард. ман гуфтам чаро намешад, аз ин хубтар суруди ҷовидон, ин гуфтам суруди ҷовидона мемонад. ана ҳамин гапе ман шуд. суруди гулдухтарони тоҷикро ба ҷуз улфатмо мамаданбарова, нуқра раҳматова ва майсара дилдорова боз бонувони зебои ансамбли дарё ҳам суруданд. хуб кай ва пешниҳоди кӣ буд? дар ин бора муҳаррама шарипова чунин мегӯяд. соли 2008 буд ки дастаи ҳунарии дарё дар даста ҷамъӣ ба хотири дар фасли баҳор ба хотири наврӯз як консерти дастаҷамъӣ ба таври зинда ба мухлисо пешниҳод карданд ва ана ҳамин таронаро пешниҳоди устод саидқул билолов буд, устод акаи муборакшоҳ буд. ҳамин таронаро барои мо оварданд. аслан таронаҳое ки аллакай дар дили мардум ҷо шуданд, яъне ки дар мусиқии классикаи мо ҷо шуданд, уна мо шахсан худомон ҷуръат намекардем ки масалан пешниҳод кунем ва аз ин пешниҳоди устодон шахсан ҳамаи мо ҳунармандон хурсанд шудем, чунки ин таронаро ҳамаи мо дӯст медоштем. аз устодони пешин ки ба мо монда буд, аз устодони пешин ки дар дили мо ҷо шуда буд ва ҳатто орзу мекардем ки мешуда бошад ки ягон рӯз барои худомон ақлан ҳамин таронаро пешниҳод кунем. ва дар ҳамон консерт мо дастаҷамъӣ бо ҳунармандои дарё пешниҳод кардем. گلدخترانی تاجیک، روحی روانی تاجیک، آرامی جانی تاجیک، در خاندانی تاجیک. گلدخترانی تاجیک، روحی روانی تاجیک، آرامی جانی تاجیک، در خاندانی تاجیک. اون سالها راستی من دانشجو نبودم و در مکتب میانه میخوندم
من که بسیار بعد سرود موسیقی داده شده بودم و اندکی می نواختم. من همین ترانه رو با اکاردیون برای خودم برای همین دل خودم همین ترانه رو می خوندم و این یک ترانه هست که باور کنید اما هنرمندم از خواندن همین دلش زنده می شود. بسیار یک تابش‌های زیبا دارد همین آهنگ. بسیار یک شعر مثلا ساده است، اونقدر شعر گوییم که مثلا بسیار مرکب است، نه یک شعر ساده دلنشینی با دل دیده مردم نزدیک است. овозхони ансамбли эстрадии гулшан бонуи ҳунар Тамара Катаева ҳам ҳамин сурудро чанд сол пеш бо каме тағйироту иловаҳо хондааст. марҳамат, тамошо кунед. Это для меня большая честь, потому что до сих пор мы вспоминаем, до сих пор эти фотографии есть, эти песни есть. Люди уже знают, они меня зовут Суруди Гулдухтарони, тоҷик. сарояндаи ҷавон Саодат Анварӣ бо садои маҳину нотакрораш ҳамин сурудро хондааст. аслан чанд нафаре ки дар боло гуфта гузаштем ҳамин таронаро сегона ва ё дугона сароидаанд. аммо навгонии Саодат дар он аст ки танҳо сароидааст. روحی روانی تاجیک آرامی جانی تاجیک در خاندانی تاجیک گلدخترانی تاجیک روحی روانی تاجیک آرامی جانی تاجیک در خاندانی تاجیک. ما اگر هر سه‌مون این علاهده خوانیم یک قدر سرود گم میشه. این سه کسه خوشرو، این سه کسه و سه آوازه خوشرو میبرونم. بعد شهرتیار انا برای همین سه آوازه شد. یک خانه نه یک نلمن میخوانم و اگر گویند هم همه را خوانید نه ما سه کسه نزد. این سرود رو سه استادانی بزرگ، سه زنهای خیلی زیبا سراییدن که وقتی که من گوش کردم به من به نهایت معقول پسند آمد این سرود. بعد به من پیشنهاد از راوی شبکه یکم بود که برنامه دوگانه ها رو می بردن و به من پیشنهاد کردن که همین سرود رو من سرایم در می برنامه ثبت کنیم. این سال 2016 بود به فکرم، 2016 بود و من این سرود رو سراییدم. فکر میکنم که مردم به خوبی قبول کردن این سرود را، چون که این سرودی کمتر پیشینه بود و سرودهای پیشینه را مردم ما به نهایت دوست می‌دارند. هرگاهی که مثلا همین ترانه صدا می‌دهد من فکر میکنم که تمام مردم توجیک یک بار دیگه همون لحظه های شاید جوانیشون، شاید لحظه های بهترین حیاتشون با همین ترانه یاد کنند. و نه هر ترانه راستی گپ، نه هر ترانه همین خیلی مشهور می شود که مثلا خرد و بزرگ همینو بدونند، همینو دونند. و این یکی از همون ترانه هایی بود که تا به امروز
حتی من نسل جوان میبینم که همین سروده تکرار میخونن. مثلا سعادت انوری خونده است، مثلا با 2 نفر جوان دیگه دختران جوان به حد جوان میخونن. عذر که نامشون نمیدونم، ولی اراد با اونو دارم. اونو ترانه را خطا خوندن. وقتی که یک ترانه از نو زنده میشود، یگون نفر ما حق نداریم که مثلا اون ترانه را دیگر کرده باشیم. مثلا همون سخنو میخونن. در آهنگ یگان تغییرات نیست. کمتر آهنگ رو زمانوی کردیم و چطوری که استادان خوندن من هم همون خیلی خوندم. گل دخترانی تاجیک، روحی روانی تاجیک، آرامی جانی تاجیک، در خاندانی تاجیک. گل دخترانی تاجیک، روحی روانی تاجیک، آرامی جانی تاجیک، در خاندانی تاجیک. چی دل کشید و جذاب خانه حسن و آداب، با غمزه میکنه دو پیر و جوانی تاجیک. چی دل کشید و جذاب خانه حسن و آداب، با غمزه میکنه دو پیر و جوانی تاجیک. бинандагони азиз, тавсири як тарона доштем тӯли чанд лаҳза аз телевизиони Сафина. мунтазир бошед тавсиру тасвири таронаҳои дигарро дар барномаҳои баъдӣ. хайр.